Сокинону соҳибкорони маҳаллаи Абулқосим Фирдавсӣ, ҷамоати деҳоти Ваҳдати Миллии ноҳияи Ҷайҳун тасмим гирифтанд, ки наздик ба 2 километр роҳҳои ҳудуди маҳалларо сангфарш намоянд. Ин тадбири ободониро масъулин баҳри истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ роҳандозӣ карданд. Тибқи иттилои масъулин, дар маҳалла 120 хоҷагӣ буда, бо ҷалби техникаҳои соҳавӣ ва сокинони маҳал роҳ бунёд мекунанд. Мардуми деҳаи мо тасмим гирифтанд, ки барои 35-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон кӯчаҳои ҳамин деҳаро тасмим гирифтанд, сангпӯш карда истоданд. Дар ин кор чор адад техникаҳои соҳавӣ, як трактори дигар заминҳоро ҳамвор карда, кор бо маром рафта истодааст. Ҳамин роҳҳое, ки мо сангпӯш карда истодем, ҳамин симчӯбҳои ҳамин кӯчаро ҳамашро чароғон кунем. Давоми сол мо тасмим гирифтем, ки аз шоҳроҳ то даруни деҳа 700, 750 метр аст, инро мо асфалтпӯш кардаем. Рафти чунин корҳои ободониву сангфаршкунии роҳҳо дар дигар маҳаллаҳои ҷамоати деҳоти Ваҳдати Миллии ноҳияи Ҷайҳун ба назар расид. Ҳамин аст, ки сокинон бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ ва ташкилу роҳандозӣ намудани ҳашарҳои дастаҷамъона роҳҳои маҳалли худро обод менамоянд. То имрӯз дар давоми соли 2025 мо аллакай зиёда аз 12 километр роҳҳоро байни маҳаллӣ доштаро сангфарш ва 2,2 километр роҳи дигарро муфарш кардем ва имсол бошад, то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, чӣ тавре ки шумо имрӯз шоҳид ҳастед, аллакай дар ду маҳалла, дар деҳаи Маданият ва дар деҳаи Абулқосими Фирдавсии ҷамоат, сангфаршкунии роҳҳо оғоз гардида шудааст ва ҳарди дар ин ҳарду деҳа аллакай қариб 1 километр роҳҳо имрӯз сангфарш мешавад ва мо нақша дорем, ки боз 3 километр роҳи дигарро муфарш кунем. Бино ба иттилои масъулин, дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Ваҳдати Миллӣ зиёда аз 20 километр роҳҳои маҳаллӣ мавҷуд буда, то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии кишвар давра ба давра таъмиру мунфарш карда мешавад. Тавре сокинон иброз менамоянд, иқдоми мазкур дар заминаи сиёсати бунёдкоронаи ҳукумати мамлакат ҷиҳати таъмини шароити арзандаи кору рӯзгор пеш гирифта шуда, дар амалигардии он сокинону соҳибкорон ва шахсони саховатманд ҳиссагузорӣ мекунанд. Гузориши Искандар Давлатов, Толиб Сайф аз ноҳияи Ҷайҳун барои барномаи иттилоотии Навид.